ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз дар мавзӯи хело муҳим, дар мавзӯи вич спид суҳбат мекунем. Ин навор яке аз наворҳои муҳимтарин дар канали мо аст ва бояд ҳар як нафар ин наворро ҳатман бубинанд, ҳам мардон ва ҳам занон. Ва барои ҳамин наворро ба одамоне ки ба шумо дар ҳақиқат наздик ҳастанд ҳатман равон кунед, чунки ин вирусе аст ки баъзеҳое ки наворро дида истодаанд мутаассифона худашон хабар надоранд, лекин ин вирус метавонад ки дар бадани онҳо бошад. Аллакай дар тӯли 4 моҳе ки ин каналро мебарем, бисёриҳо бо ин аломатҳое ки монанд ба вич ҳастанд ба ман навистанд ва баъзе онҳоро аллакай равон кардем ва ташхис гузаштанд ки вич дар онҳо тасдиқ шуд дар ҳақиқат ва онҳо айни замон табобат гирифта истоданд. Барои ҳамин ман мехоҳам ки ҳар яке шумо аз ин вирус огаҳ ва бохабар бошед. дӯстони азиз, ин мавзӯъ аллакай дар канал чанде пеш буд, лекин аз сабабе ки суратҳои даҳшатнок дошт, ютуб онро моро маҷбур кард ки яъне мо ин наворро ба категория 18+ дохил кунем ва бисёриҳои шумо ин наворро надидед. онҳое ки диданд барои шумо такрор мешавад ва фикр мекунам ба фоидаи худи шумо аст. мутаассифона вақт низ бениҳоят танг аст ки ман зуд навор кунам барои шумо, чунки ман дар комментария мехонам ки шумо чӣ мавзӯъҳо талаб мекунед. ман кӯшиш карда истодам вақт ёфта наворҳои дилхоҳи шуморо кунам, вале рости вақт бениҳоят кам аст. хуб, навори оянда насиб бошад дар бораи асабонӣ шудан мешавад ва онам мавзӯи муҳим аст ва барои оне ки аз он навор бохабар бошед, ҳатман ба канал подписатсия кунед ва зангулоро низ пахш кунед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. ин вируси норасоии масъунияти одам ном дорад. Ба забони русӣ онро ВИЧ, вирус иммунодефицита человека мегӯянд. официалне дар Тоҷикистон таги 10 000 одам гирифтор бо ин вирус зиндагӣ мекунанд, вале боварӣ дорам ки аз ин ҳам зиёдтар аст албатта. вале қариб 100% беморон дар байни ману шумо зиндагӣ мекунанд, вале мо онҳоро намедонем. онҳо метавонанд одамони наздиктарини мо бошанд. дар Русия ҳар рӯз аз спид ки охири вич аст 100 нафар мефафтад. ҳар рӯз 37 000 нафар дар як сол ва аллакай гирифторони ин беморӣ дар Русия аз 1 миллион гузаштааст. чӣ хеле ки гуфтам, баъзе шахсон худашон ҳатто хабар надоранд ки ба ин беморӣ гирифторанд. барои ҳамин ин навор барои ҳар яки шумо муҳим аст. ман мефаҳмонам ки ин вирус чӣ хел вирус аст, чӣ хел худамон фаҳмем ки ба ин вирус гирифтор ҳастем, чӣ хел табобат гирем ва аз ҳама муҳим чӣ хел худро муҳофизат кунем ки ба ин беморӣ гирифтор нашавем. инчунин мефаҳмонам ки шахс чанд сол метавонад бо ин вирус зиндагӣ кунад, вич аз спид чӣ фарқ дорад ва амсоли инҳо. барои оне ки фаҳмем ки вируси норасоии масъунияти одам ё ба русӣ вич чӣ вирус аст, аввал бояд шумо фаҳмед ки системаи масъунӣ ё иммунная система чист, чунки ин вирус ҳамин системаро ҳуҷум мекунад. чӣ хеле ки шумо медонед, дар организми мо системаҳои гуногун ҳастанд, мисли системаи асаб, системаи дилуракҳо, системаи нафаскашӣ ва ғайраҳо. ҳама ин системаҳо вазифаҳои муайянеро иҷро мекунанд, вале боз як системаи бениҳоят муҳим аст ки агар он намебуд, одам зиндагӣ карда наметавонист. ин системаи масъуният ё ба русӣ гӯем иммунная система ном дорад. хуб, вақте ки ягон чизи бегона ба мисли гӯем бактерия ба бадани мо ворид мешавад, системаи иммунии мо он бактерияҳоро ҳуҷум карда намегузоранд ки мо бемор шавем. вале агар ки бемор ҳам шавем, системаи иммунӣ оҳиста оҳиста он бактерияҳоро нобуд мекунад ва шахс сиҳат мешавад. масалан, бисёриҳо мепурсанд ки доктор, агар дору зидди коронавирус набошад, одамоне ки дар Хитой ва дигар давлатҳо сиҳат мешаванд, онҳо чӣ хел сиҳат мешаванд? анамин хел, яъне ҳамин системаи иммунии одам пас аз як чанд муддат иммунитет зидди ҳамин вирус ҳосил мекунад ва ҳамин вирусро дар бадани он шахс нобуд мекунад ва шахс сиҳат мешавад. ҳамин вазифаи муҳофизиро дар бадани мо сафедаҳо ва ҳуҷайраҳои гуногун иҷро мекунанд ки системаи иммуниро ташкил медиҳанд. вале як вирусе ҳаст ки вақте вориди организм мешавад, ҳамин ҳуҷайраҳои иммунитетиро ҳуҷум мекунанд ва онҳоро нобуд мекунанд. ин вирусро ретровирус, вируси норасоии масъунияти одам мегӯянд. вақте ки ин вирус гӯем ки ҳамин системаи иммунии одамро ки моро муҳофизат мекунад ҳуҷум мекунад, дигар бадани мо қудрати моро муҳофизаткуниро аз даст медиҳад. яъне дигар ҳатто як бактерияи оддӣ ё вируси оддие ки пеш одам гӯем бедору дар давоми 5-6 рӯз ё зиёдтар сиҳат мешуд, ҳатто ҳамуна одамонро метавонанд ки кушанд. ва ҳамин ҳолатеро ки дигар организми мо ба қавле гӯем иммунитет надорад, ин ҳолатро спид мегӯянд, яъне синдром приобретенного иммунного дефицита ё ба тоҷикӣ аломати норасоии масъунияти бадан. бояд шумо фарқ карда тавонед ки вич аз спид чӣ фарқ дорад. як бори дигар, вич ё вирус иммунодефицита человека ин саршавии беморӣ аст, вақте ки вирус иммунитети одамро ҳуҷумкуниро сар мекунад ва спид ё синдром приобретенного иммунного дефицита ин охири натиҷаи ҳамин вич аст. вич ба спид оварда мерасонад.
фикр мекунам ки аллакай фаҳмидед ки шахсе ки ба ВИЧ гирифтор мешавад ӯ аз ин беморӣ намемурад, вале вақте агар шахс табобат нагирифт, ВИЧ ба СПИД оварда мерасонад ки баъдан дигар бемориҳо қуш мешаванд гӯем дар ҳамин беморӣ ва шахс аз ҳамон беморӣ мефафтад. Мисол шахсе ки гирифтори ВИЧ аст, ӯ боз гӯем ки агар ки грипп шавад, пас аз чанд муддате метавонад ки сиҳат шавад. Вале шахсе ки ВИЧ ӯ аллакай ба СПИД омада расидааст, дар бисёр ҳолатҳо аз гриппи оддӣ метавонад ки фафтад, чунки иммунитеташ дигар нест ки ӯро сиҳат кунад. хуб акнун ман мефаҳмам ки ин вирус ба кадом роҳҳо метавонад ки ба шахси дигар гузарад. Вирус метавонад дар хун, манӣ, мазии шахси бемори ин вирус, инчунин дар моеи маҳбали зан ва шири зани ширдеҳе ки гирифтори ин вирус аст ҷойгир бошад. барои ҳамин вирус метавонад аз шахси бемор ба шахси солим асосан бо роҳи алоқаи ҷинсӣ гузарад. Инчунин нашамандоне ки аз як сӯзандорӣ истифода мебаранд, агар яктои он масалан гирем бемор бошад ва сӯзандорро истифода барад ва баъд боз ҳамон сӯзандорро шахси дигар истифода барад, албатта ки мегузарад. аслан аз ҳама зиёд бо ҳамин роҳ мегузарад. Инчунин ҳангоми хунгузаронӣ, вақте дар беморхона хуни шахси беморро ба солим мегузаронанд, албатта нофаҳмида, вирус низ метавонад ба он шахс гузарад. ва инчунин нуфта намонад ки зани ҳомиладор метавонад дар 35% ҳолатҳо ҳамин вирусро ба фарзанди дар батнаш буда гузаронад ва инчунин дар вақти таваллудкунӣ ва ё дар вақти ширдиҳӣ низ метавонад ин вирусро ба фарзанди худ гузаронад. ногуфта намонад ки ин вирус тариқи буса кардан, якҷоя зиндагӣ кардану истифодаи ашёҳои умумӣ, хӯрдан аз як табақ, инчунин дар вақти гӯем ки саломкунӣ оғӯш кардан намегузарад. Ин чизро бояд ҳар яки шумо донед. хуб акнун биёед дӯстон дар бораи аломатҳои ин вирус суҳбат мекунем. асосан дар як чанд моҳи аввали гирифтор шудан ба ин беморӣ шахс худаш пай намебарад ки ба ин беморӣ гирифтор аст. метавонад тез бемориҳое шавад ки мисли гӯем грипп гузарад, яъне метавонад дар ин вақт таблазза дошта бошад, дарди гулӯ дошта бошад, дарди сар ва дар пӯсташ дар баъзе ҳолатҳо метавонад сурхчаҳо бароянд, яъне онро ба русӣ высыпание мегӯянд. вақте ки ин вирус иммунитетро паст кардан гирифт, шахс метавонад калоншавии гиряҳҳои лимфатикӣ ё лимфаузлӣ, гӯем ки зуд харобшавӣ, дарунравӣ ё диарея ва сулфа заданро дар худ аҳамият диҳад. лекин агар шахсоне ки ҳамин айни замон ҳамин аломатҳоро дар худ мебинанд, натарсед, чунки агар дар шумо ин аломатҳо бошанд ҳам, ин маънои онро надорад ки шумо аниқ ҳамин вирусро доред. барои ин ҳатман бояд тест спорид ва танҳо пас аз тест мешавад ки муайян кард ки ҳамин шахс ба ҳамин вирус гирифтор аст ё ин ки не. хуб вақте ки шахс табобат нагирифт, метавонад ба чунин бемориҳои вазнин мисли туберкулёз ё сил, бемориҳои вазнини инфексионӣ ва инчунин гӯем ки саратон мисли саркома капоши гирифтор шавад. аз ин ҳолатҳо асосан мемуранд. акнун биёед дар бораи роҳҳои муайянкунии ин вирус суҳбат мекунем. хуб шумо бояд донед ки роҳҳои муайянкунии он зиёданд, вале аз ҳама дастрас ки қариб дар тамоми дорухонаҳо ҳаст, ин экспресс тест на ВИЧ гуфтанӣ тест аст ё ташхис аст. дар тоҷикистон намедонам, лекин дар русия нархаш аз 250 рубл сар мешавад. ҳар касе ки мехоҳад метавонад онро харида истифода кунад. лекин бояд як чизи муҳимро шумо донед ки ин тест 100% дуруст аниқ намегӯяд. фоизи хатогӣ албатта ки дорад. дар баъзе шахсоне ки доранд намерояд, вале дар баъзе шахсоне ки надоранд бемор метавонад нишон диҳад. барои ҳамин аниқтар барои муайян кардан дар беморхонаҳо ду роҳ бисёртар истифода мешавад, ин ИФА ва ПЦР. онҳое ки мехоҳанд дар тоҷикистон аз ташхис гузаранд, ман ссилкаи сайтеро мегузорам ки дар он ҷо нишон дода шудааст ки дар куҷо шумо метавонед ҳамин ташхисҳоро гузаред ва муайян кунед ки ба ин беморӣ гирифтор ҳастед ё ин ки нестед. ин бениҳоят муҳим аст. ссилка дар поёни ҳамин навор мешавад. акнун биёед дар бораи табобати ВИЧ гап мезанем. бениҳоят муҳим аст ки шумо донед ки мутаассифона ин беморӣ табобат надорад, вале доруҳое ҳастанд ки антиретровирусные препарат мегӯянд ва вақте ки шахс онҳоро дуруст истифода мекунад, вирус метавонад дар бадани ӯ зиёд нашавад ва ӯ тавонад ҳатто то 80-90 сол зиндагӣ кунад. вале агар шахс табобат нагирад, одатан давоми 9-11 сол, гӯем ки дар давоми ҳамин 9-11 сол мефафтад. барои ҳамин шахсоне ки наворро мебинанд ва ба ин вирус гирифтор ҳастанд, чанд нафарошон аллакай ба ман навистагӣ ҳастанд, ҳатман бо духтури худ маслиҳат кунед ва дуруст табобат гиред. дар тоҷикистон ин шахсоне ки ба ин вирус яъне гирифтор ҳастанд бепул табобат мегиранд ва аз ҳама муҳим онҳо яъне ки сирри шуморо паноҳ мекунанд ва шумо гӯем ки паноҳӣ метавонед ки доруҳои худро гиред ва табобат гиред.
дӯстони азиз, мо бояд донем ки чӣ хел худро муҳофизат кунем ки ба ин беморӣ гирифтор нашавем, чӣ дар Русия бошад ва чӣ дар куҷое ки набошад. Албатта ин корҳое ҳаст ки мардуми мусалмон бояд аллакай донанд ин чизҳоро, ба мисли гӯем ки нашамандӣ накардан, зинокорӣ накардан. Ин корҳоро накардан бениҳоят муҳим аст ва ин метавонад ки гӯем паҳншавии ин вирусро боз дорад. Барои ҳамин агар харитаи паҳншавии ин вирусро аҳамият диҳед, дар давлатҳои гӯем ки исломӣ ҳастанд, паҳншавии ин вирус бениҳоят паст аст. ҳамон давлатҳое ки дар он ҷо фаҳшу фоҳишагӣ ва нашамандӣ зиёд аст, дар он ҷойҳо ин беморӣ зиёдтар паҳн мешавад. ҳатто агар аз рифола ё презерватив истифода баред ҳам, он шуморо 100% муҳофизат намекунад. Он танҳо 85% метавонад ки муҳофизат кунад. агар ки шанси гирифтор шудан ба ин вирус 15% бошад, фикр мекунам ин фоизи бениҳоят баланд аст. барои ҳамин ман даъват мекунам ки на бо рифола, на берифола мо бояд ин корҳоро накунем. барои мардуми мусалмон ман бояд ин чизҳоро албатта ки нафаҳмонам, худатон бояд ин чизҳоро донед. ва муроҷиати махсус барои шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор ҳастанд ва ё дар Русия корҳои ғашт гӯя мекунанд ё кардагӣ ҳастанд. шумо вақте ки Тоҷикистон меравед, пеш аз оне ки ба оилаи худ расед, ҳатман аз ташхис гузаред ва агар ки фикри оилаатонро накунед, фикри фарзандони худро кунед. супоред ва агар ки худо накарда баромад, яъне пас аз як муддати табобат гирифтан, шумо метавонед ба ҳазур ба оилаи худ берифола ҳатто ҳамхоба шавед. шахсоне ки дуруст табобат мегиранд, наметавонанд ки бемориро тариқи алоқаи ҷинсӣ ба оилаи худ гузаронанд. инчунин онҳо метавонанд ки фарзанди солим ба дунё биёранд. барои ҳамин табобат гирифтан ин бениҳоят муҳим аст. инчунин гуфта намояд ки олимон исбот карданд ки циркумсизия, яъне даст ҳалол кардан ё ин ки хатна кардан 60% шанси гирифтор шудан ба ин бемориро, яъне ки паст мекунад. хуб, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. ман кӯшиш кардам ба шумо соддатар карда мавзӯъро фаҳмонам, чунки ин навор барои духтурон набуд, албатта барои мардуми оддӣ буд. агар ягон чизи муҳим аз ин навор фаҳмида бошед, ман бениҳоят хурсанд мешавам. ҳатман фикратонро дар комментария нависед ва ҳатман наворро ба ҳар як нафаре ки ба шумо наздик аст равон кунед, то онҳо низ бохабар бошанд. дар канал ҳатман подписатсия кардан ва зангуларо пахш карданро фаромӯш накунед, чунки наворҳои хуб насиб бошад аз пешанд. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.